салом алайкум мардуми шарифи тоҷикистон. ман бригадири замини 6 гектараи ноҳияи хӯросон. мана имсол мо 6.7 сантинер аз замини пахтакорӣ пахта ҷамъ кардем ва кӯшиш мекунем ки дар оянда боз ҳам аз ин зиёдтар пахтаро ассалому алайкум бичинем. ваалайкум салому ассалом. дуруди бепоён ба мардуми шарафи тоҷикистон ки имсол ҳар як чикел мегӯям ҳар як ноҳия ба худ як фурӯбаранда дорад, як торакуранда дорад. имсол барои мо гапҳои бисёр расид. Хуштак. ҳамин бародар чанд тон пахта гирифти имсол. имсол мо мара боло занг зад чанд тон пахта гирифти, пахтора киҷо кардӣ, даки фурӯхтӣ, барои чӣ хӯрдӣ? Кума бугӯ дакиҷо шид. мара боло занг задан ки чӣ ба пахто имсол нест. ома пахта шарманда медонӣ? ома пахтора гирифт. ома пахтора гирифт. پختارم بخری حق مردم هم بخریم بهتر تو مردم تو چی کنی تو چی به پختار میگیری حقی دولت هم میفروشی تو کی قدر؟